комрони мирзонаҷод дар дидори гузашта дар ҳайати асосӣ буд, имрӯз бошад нест дар ҳайат ва ба ҷои ӯ Бахтиёр Чориев баромадааст ва Амирҷон Сафаров, футболбозе ки дар дастаи Хуҷанд худи ҳамин мавсим пайдо гардид, гузариш кард аз бошгоҳи Куктош ва акнун имрӯз ӯ дар ҳайати хатти нимуҳофиза Бахтиёр Чориев, рақами 8, рақами 70 Абдулмумин Забиров имкон барои бозигарони Хуҷанд ва 1-0. дар дақиқаи 4 бениҳоят ба таври осон Дилшод Бозоров тавонист ки ҷашн намегӯянд футболбозони Хуҷанд. Дигар бора мутаваҷҷеҳ шавем. Партофти Олӣ, Бахтиёр Чориев ва тӯб расида наметавонад ва Шорух Қирғизбоев пас аз оне ки аз мавқеи худ баромад баҳри бартараф кардани ин вазъият ӯ низ натавонист ки ба таври дуруст тӯбро дур мутаваҷҷеҳ мешавем. Сулаймонов зарбаи ӯ ва болотар аз тири дарвоза тӯбро равон мекунад. нимуҳофизатгари ҳуҷумкори дастаи Локомотив Фомир. то ба ин дам моро пайваст набуданд. тӯбро маҳл мекунад Бозоров. коркарди олӣ буд, аммо вақт ба анҷом расидааст. бо ҳисоби 0-1 дӯстони азиз. дӯстони азиз, гузориши мустақими худро аз варзишгоҳи маркази ҷумҳуриявӣ идома медиҳем. даври 8-уми лигаи олии мамлакат аст ки дар яке аз бозиҳо Локомотив Фомир бо Хуҷанд андари майдони рақобат шуданд. қисми аввали бозии дастаҳо бо ҳисоби 0-1 ба анҷом расид. дар дақиқаи 3-уми майдондорӣ каме манъ карданд ҳаракати худро ҳардуи бозингарон ва пас аз он ба давидан шурӯъ карданд, аммо партоф начандон қулай буд. зарбаҷониби дарвозаи Муриди Асанов. ой Ислом Зоиров бо усули қайчӣ ё ба истилоҳ бисеклета. бозигар мутаваҷҷеҳ мешавем. партофти Озодбек Панҷиев ва бо як усули зебо ҳолати нобозӣ нест. Чақалов аз болои сари Қирғизбоев ва гол. гол дӯстони азиз, голи хело ҳам зеборо ба самар мерасонанд бозигарони Хуҷанд ва ин голи ба фикрам ки Бахтиёр Чориев, Фирдавс Чақалов ба мисоли ҳамлаварони беҳамто ва дорои техникаи волотарин ва албатта шабакаҳои телевизионии варзиш ва футбол он бозиҳоро ба таври мустақим манзури мухлисон мегардонад. дӯстони азиз, бо ҳисоби 0-2 бозии дастаҳои Локомотив Фомир ва Хуҷанд дар доираи рақобатҳои даври